ҳама диданд ки ман аз иштирокчии олимпии худро ҳимоя карда тавонистум ва дуюм чунин шахси олимпик Генри Сехудо аст. Ман бо ӯ ҷангидан мехоҳам. шумо медонед ки лақаби ман тоҷик аст ва ман ҳамаи тоҷикон ва форсзабононро муаррифӣ мекунам. Шахсоне ки аз Москва ва Московский област хоҳиши гузаштани граница дошта бошед, пас мо ба шумо одамони бабоварӣ, акай ғулом ва акай умедро тавсия медиҳем. На граница гаштем бачаҳо қатӣ. Иншааллоҳ ина таға ина ирӯз 2025 01 11 рӯза, ирӯз 11 рӯза ина бародарам документ надошт. Ҳама каса ина бародаро документ набуд. Чихе гузаштем бачаҳо? Созая? Таға чихе рафт омадӣ? Иншааллоҳ ҳама созая. Иншааллоҳ ина гаштестем. Доха. Гап нест. муборак шава меган. Почат камака чӣ дора? Айс мондагӣ меган. Чӣ хеле физически хита, чӣ хеле исторӣ? ташаккур барои табрикот. Ман хеле шодам. Ман худро хеле хуб ҳис мекунам. чунки ман лагери тамринии хуб доштам. меҳнати зиёд кардам. ман осеби хурдакак бардоштам ва акнун дар ин осеби худ ях мондам. осеб пеш аз муҳориба буд ё дар вақти муҳориба? ин осеби ман осеби зону аст. вақте ки ман ба сари ӯ бо зону зарба задам. дида мешуд ки ту дар он ҷо шод будӣ, ҳар гуна корҳо мекардӣ. гӯй ки ин муҳориба аз рӯи нақша гузашт. чӣ гунае ки ту ва дастаи ту мехостен ҳамон гуна гузашт. пеш аз ин муҳориба ман бо мураббии худ ҷонвуд тамрин кардам. ӯ оиди зарбаҳои ман, оиди гӯштини ман, фикрҳои худро баён карда гуфт: хавотир нашав, оиди чиз камтар фикр кун. ва медонед ман ин гуна корҳоро дӯст медорам, шоу ташкил карданро. ба фикри ту чаро рақиб гӯштин нагирифт, барои он ки ту низ гӯштингирӣ? чӣ гунае ки ман гуфтам, ҳама мерабро медонанд, ӯ чемпион аст. ман бо ӯ 4 моҳ тамрин кардам. 1 моҳ не, ман бо ӯ 4 моҳ лагери тамринӣ гузаронидам ва ман ҳимояи текдаунҳоро хуб кардам. дар ин вазн маро ягон кас афтонида наметавонад. усуле ки ӯ туро гирифт сахт буд? не, сахт набуд. ман ба ӯ гуфтам ки ин кор ба ту писанд аст. хуб, идома додан гир. лекин ман ба камера ангушти худро нишон додам ки ҳамааш хуб аст. охирон саволи ман, акнун чӣ кор кардан мехоҳӣ? боз кай дар ин сол ҷангидан мехоҳӣ? баъди оне ки ман ба хона бармегардам, бо фарзандони худ каме истироҳат мекунам. ва ман дар ин сол боз як маротибаи дигар ҷангидан мехоҳам. ман ба Шон Шелби мегӯям ки ба ман рақиб диҳад. онҳо муҳорибаи хуб дидан мехостанд ва ин шахс гӯштингири сатҳи олимпӣ буд. ҳама диданд ки ман аз иштирокчии олимпии худро ҳимоя карда тавонистам ва дуюм чунин шахси олимпик Генри Сехудо аст. ман бо ӯ ҷангидан мехоҳам. ту оиди мераб гап задӣ ва ӯ низ бо 2 мағлубият дар UFC карьераи худро оғоз кард. аммо акнун ӯ чемпион аст. ин чиз ба ту илҳом мебахшад ки нигоҳ нокарда ба оғози вазнин дар UFC ту ба сатҳи чемпионӣ расида метавонӣ. бале, албатта, баъди охирон муҳорибаи ман дар Арабистони Саудӣ, ман ба ҳама гуфтам ки ман роҳи мерабро тай карда истодаам. баъди ин мағлубият ман дигар ягон вақт мағлуб намешам. ман гуфтам ки иншааллоҳ агар дар дуюм муҳориба ғолиб шавам, пас ман чемпион мешам. ҳозир чемпион мераб аст ва ин хеле ҷолиб аст. аммо ман барои якум рақам шудан мерам. ман ба мераб гуфтам ки вақте ки ман якум рақам мешам, ту бояд ки ба дигар вазн равӣ. чунки камарбандро ман мегирам. ту гуфтӣ ки бо Генри Сехудо ҷангидан мехоҳӣ. ӯро муҳориба зидди Сонг Ядонг интизор аст. оиди ин муҳориба чӣ фикр дорӣ? ман фикр мекунам ки ӯ ин хитоиро манъ мекунад. ӯ ғолиб мешавад. барои ҳамин ин ҷанг ба ман писанд аст. ман бо беҳтаринҳо ҷангидан ва нишон додан мехоҳам ки аз дасти ман чӣ корҳо меояд. сатҳи худро нишон додан мехоҳам. рақиби ту то ин муҳориба боре ҳам шикаст хӯрдагӣ набуд. ту чӣ дидӣ ки дигар рақибони ӯ ин чизро дида натавонистанд? ман ба мураббии худ ҷон гуфтам ки ӯ ҷангвари бебохт аст, аммо ин чиз ягон маъно надорад. чунки вақте ки ман 18 сола будам, рекорди ман 10-0 буд ва ман 2 карата чемпиони ҷаҳон оид ба самбои размӣ будам.
аммо як рӯз ман бой додум. Барои ҳамин ин чиз ягон маъно надорад. Ҳатто ҷаҳон ҳар рӯз тағйир ёфта истодааст. Гӯй ки ин ғалабаи туро Тоҷикистон чӣ гуна ҷашн мегирад? ман фикр мекунам ки акнун ҳамаи тоҷикҳо хурсанданд. Шумо медонед ки лақаби ман тоҷик аст ва ман ҳамаи тоҷикон ва форзабононро муаррифӣ мекунам. ман тоҷикам, ман форзабонам. ман фикр мекунам ки ҳама шод шуданд. ҳама хирсанда дар Тоҷикистон барое ки тоҷик уже баргашт. Иншааллоҳ титули UFC бармегардад.